ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони гиромӣ, подписчикои муҳтарами канали Фурқон Тиҷи. имрӯз болои ҳар якояки мо як моҳи пур аз файзу баракат, пур аз хайру саховат нузул кардааст. ин моҳи зулҳиҷа мебошад. моҳи зулҳиҷа як даҳае дорад ки рӯзи нӯҳуми он рӯзи арафот ва рӯзи даҳуми он рӯзи иди қурбон мебошад. ва имрӯз хостем дар мавзӯи қурбонӣ ва иди қурбон якчанд сухан пешкаши шумо бигардонем. қурбонӣ ин барои ризои худованд ва наздик шудан бо ӯ як ҳайвонеро забҳ мекунем ва ина мегӯям қурбонӣ. расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд, дар рӯзи иди қурбон пас аз ибодатҳои фарз ҳеҷ ибодате ба даргоҳи илоҳӣ ба андозаи рехтани хуне, яъне қурбонӣ кардан, мақбулу писандида нест. ва дар давоми ин ҳадис пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам боз мефармояд, рӯзи қиёмат ҳайвони қурбонӣ карда шуда ҳамроҳи шохҳо, пашмҳо ва сумҳояш дар ҳисоби некиҳои шахс бармеояд. хуни қурбонӣ пеш аз он ки ба замин бирезад, дар ҷойгоҳе дар назди худованд қарор мегирад. пас бо хотири шод қурбонӣ намоед. дар ҳадиси дигар пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд, қурбоникунанда ба андозаи мӯйҳои ҳайвони забҳ гашта савоб мегирад. қурбонӣ яке аз бошукӯҳтарин шиорҳои исломӣ дар рӯзи иди қурбон буда, дар пешгоҳи худованд аз пурарзиштарин аъмол ба шумор меравад. аз ин рӯ дар Қуръони Карим дар сураи Кавсар ояти 2 дар канори намоз қурбониро зикр кардааст худованд, онҷо ки мефармояд, пас барои Парвардигорат намоз бигузор ва қурбонӣ кун. вақти қурбонӣ дар моҳи зулҳиҷа аз аввали бомдоди рӯзи даҳум, яъне рӯзи ид, то шоми рӯзи 12 қурбонӣ кардан ҷоиз аст, хоҳ шаб бошад, хоҳ рӯз. вале он рӯзи даҳум ки рӯзи якуми ид ва аввали вақти қурбонӣ аст, агар қурбонӣ кунанд беҳтар аст. дар ҷойҳое ки хондани намози ид воҷиб мебошад, пеш аз ба ҷо овардани маросими намоз қурбонӣ кардан ҷоиз нест. ва дар ҷойҳое ки намози ид воҷиб нест, ба монанди деҳаҳои хурду дурдаст ва рӯстоҳои камодам, пас аз дамидани субҳи рӯзи даҳум қурбонӣ кардан ҷоиз аст. дар рӯзи 12 зулҳиҷа то замоне ки офтоб ғуруб накарда бошад қурбонӣ ҷоиз аст. пас аз ғуруб дигар ҷоиз намегардад. шахсе ки дар рӯзи 10 ва 11 дар сафар бошаду ва рӯзи 12 дар хона бошад, метавонад ки то намози шом қурбониша ба ҷо биёрад. қурбонӣ воҷиб мегардад. ё ин ки агар дар рӯзи аввал вай соҳиби мол набошад, яъне маблағе надорад ки мол харад барои қурбонӣ, агар дар рӯзи 11 ё ин ки 12 дар дасти вай агар маблағ афтод, он гоҳ барои вай воҷиб мешавад ки дар рӯзи 11 ё 12 то намози шом қурбониша ба ҷо биёрад. шахсе ки метавонад худаш забҳ намояд, беҳтар аст қурбонии худро шахсан худаш забҳ намояд. агар худаш наметавонад, каси дигаре дар ҳузури вай онро забҳ намояд. ҳайвоне ки қурбонӣ онҳо ҷоиз аст. ин буз, гӯсфанд, шутур, гов. бузу гӯсфанд аз 1 сола боло, гов аз 2 сола боло ва шутур аз 5 сола боло. ва бояд ки ин ҳайвонҳои номурдашуда аз ин гуна айбҳо эмин бошанд. бояд чашмҳои бино дошта бошанд, гӯш ва думи онҳо бурида набошад, дасту пояш ланг набошад ва лоғар набошад. хуб, агар ки гӯсфанд мекушад, бояд ки як шахс гӯсфанд кушад ё буз. ва шахсе мехоҳад ки гов ё шутур кушад, метавонад ки то 7 нафар шарик шуда 7 кас як гов ё як шутурро забҳ намояд. вале дар вақти тақсимоти гӯшт бояд ки одилона ва бо тарозу байни ин 7 кас, чӣ агар 5 кас бошад ё чӣ камтар аз он, бояд ки тақсимот одилона ва бо тарозу тақсим карда шавад. хоб, қурбонӣ ба 3 қисм тақсим карда мешавад, яъне гӯшти қурбонӣ ба 3 ҳисса тақсим карда мешавад. як ҳисса
ба фақирон тақсим карда мешавад, як ҳисса бо дӯстон ва як ҳиссаи дигар бо аҳли оила. ва гӯшти қурбониро мешавад ки чӣ хом ва чӣ пухта тақсим намуд. шахсе ки бар вай қурбонӣ воҷиб нашудааст, агар як молеро ба нияти қурбонӣ мегирад, он гоҳ қурбонӣ бар вай воҷиб мешавад. ва агар ҳайвоне ки ҳомиладор бошад, қурбонӣ кардани вай дуруст аст, вале агар молаш ҳамл набошад, ин беҳтар аст. вале вақте ки моли ҳомиладорро қурбонӣ мекунанд, агар бара ва бузғулаи он ё ин ки ҳамон гӯем ки чӣ дигар ҳайвоне ки набошад, вақте ки зинда мемонад аз батни модараш, он низ бояд қурбонӣ шавад. ва ин ҷо бояд зикр кард ки гӯшти қурбонӣ бар кофирон низ агар ки тақсим кард, дуруст мешавад. ва шартҳое ки қурбонӣ бо фароҳам омадани онҳо бар шахс воҷиб мегардад. бояд ки шахси қурбонӣкунанда мусалмон бошад ва ӯ бояд ки озод бошад, яъне на ғулом, на зиндонӣ бошад. бояд ки бойгарӣ ва сарват дошта бошад. ва чорум, он шахс бояд ки дар сафар набошад. ва чорвое ки забҳ мекунад аз ҷумлаи боҳимаи анъом, яъне шутур, гов ва бузу гӯсфанд бошад ва синаш низ барои қурбонӣ расида бошад ва аз айбҳо ва бемориҳое ки аз сӯи шаръ зикр шудаанд солим бошад. хоб бародарои азиз, иншоаллоҳ ки ин гуфтаҳои мо шояд барои баъзеҳо лозим бошад. агар барои шумо ягон кӯмаке кунад, хеле шод мешавем. ва куҷое ки нофаҳмост, шумо дар зери видео метавонед бинависед ва мо боз сода карда ба шумо мефаҳмонем. худованд ҳамагитона дар паноҳи худ нигаҳбон бошад ва боз аз фурсат истифода бурда тамоми шуморо бо омади ин иди қурбон, бо фарорасии ин беҳтарин ид, иде ки пур аз ризқу розист, иде ки пур аз садақаву саховат аст, иде ки пур аз шодиву хурсандист, шуморо аҳлу байти шуморо табрику муборакбод мегӯям. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.